ассалому алейкум дӯстони азиз, созе нағзен саломати хубай тамошобинони азиз, имрӯз навори пешниҳод мегардад ки бисёриҳо хоҳиш карда буданд. Инами нархи сумкаву кашилёку ам хеле чизо. Хулас беҳад хушрӯа як нуқтаи савдо ёфтум. Ҳам распродажа доранд, ҳам бори новинкаҳоро акция кардагиянд. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 3-ум қатор. Марамат рақамашона ман мемонам дар рӯи экран. Метавонед ки бо ҳамроҳи хичон ҳам суҳбат шавем. Аввал ай аксияшон оғоз мекунем. Ин инҷа чин намуд кашилё ки мебинед духтаро 50 сомон нархгузорӣ шудагая. Мана бинед чихе моделҳои фасонаки хушрӯ доранд. Мана беҳад фасон. Ҳамаи ҳамино 50 сомон. Качествошонам нағзай. Ин агар хоҳен скриншот кунен, партоен, шумода доставка мекунанд. Мана 50 сомон. Кадомеш. Ассалому алейкум занҳои азиз. Ман Ситора Юсупова, закреплёни бриллиантиви директори ширкати Фаберлик, ҳамаи шумо занҳоро ба кор ба командаи худам даъват мекунам. Барои шумо чунин тӯҳфаҳои қиматбаҳо харидорӣ кардаам. Барои он нафароне ки ба унвони директорӣ мерасанд, ангуштарини тилло тӯҳфа мекунам. Бинед чӣ хеле зебо. Барои он нафароне ки ба унвони серебрини директорӣ мерасанд, дастмонаи тилло тӯҳфа мекунам. Барои он нафароне ки бриллиантиви директори ширкати Фаберлик мешаванд дар командаи ман, набори бриллиантиви тӯҳфа мекунам. Инҷо клончик ва гӯшвори бриллиантдор ҳаст ки ҳамроҳи худ документ дорад, яъне паспорт дорад. Барои он нафароне ки нав корро оғоз мекунанд, чунин тӯҳфаҳои лозима барои хона мондагием. Марҳамат, дар WhatsApp барои кор нависед, муфассалтар маълумот гиред. Таки гирен. Нами қисмам ҳамаш акция шудагай 50 сомонӣ. Ана бинед чихе фасонакай. Ҳама намуд стил ҳастай. Классика дар курайтуна, вечерни дар курай, чизе ки хоҳен иҷада меёбед. Мана 50 сомонӣ. Кадомеша ки гирен. Ана баъд бо ҳози борои навшона нишон метием. Аввала кашлёко, баъд бо сумкора мефаҳмонам. Ино чандан? 100 сомон. Ана модело турецкио оригинало 100 сомон. Мана. Айнай майдош 30 сомон. Майдош олубош 30 сомон. Ина иҷада бинен, ана модель боша ҳамаш 30 сомон. Ина ми фасоно. Хулас майда таран инош 30 сомони. Кадомеша ки гирен. Вариантҳои беҳад фасонак доранд. Мана нигоҳ кунем. 60 сомониш карем. Ана ин моделош боша 60 сомон. тӯҳфа карданам коробка кате хушрӯайда. Барои тӯҳфаям беҳтарин вариантаи духтаро 60 сомон. Бана бинед чихе хушрӯча. Кадомеша ки мегирен ҳамин майдора 30 сомонӣ. Ана баъд бо духтарако и тараф ҳамаш 100 меая. Ин болои суло. Ин амино 100 сомониян. Мана инаи моделош ҳамаш 100 сомон. Ана баъд инаи касоне ки дар бозор мешинен духтаро, инами варианти беҳад хубай. Мана плашовичниай, баъд бо банди дароз дорада 70 сомон. Ман худам ҳамида 100 сомон харида будам духтаро. Инаи нуқтаи савдода 70 сомон будай. Ҳатман биёен, бо расветка дора. На расветкаҳои хушрӯ дора. Ай расветкаҳош метавонен интихоб кунен. И тараф чанд смай? Не ё. Анаи модело 90 сомон. Анаи сангчадоро чи? 150 сомон, 150. Ана касе сангчадор мехоҳад 200 буда 150 сомон шудаган оригиналлош. И қисми боло чи? Қисми боло ин майдо 50 сомонӣ. Ина бо 50 сомона доранд. Диден? Воя мохали сумкои бандои дароз дорана. А сумкои детскитон ай чанд сомон сар меша? 10 сомон, 30 сомон, 40 сомон. Духтаро сумкачои детски аз 10 сомон сар мешудай то 40 сомон. Аз ҳама қиматаш 40 сомон нархгузорӣ шудагиай. Марамат хоҳишмандо биёен ай пеш ҳатман тамошо кунед ин нуқтаи савдора бороша. Вариантҳои беҳтарин пешниҳод кардагиай. Ино чанд сомон? 40 сомон. Мана 40 сомон. Мана телефон гирако инаи модель. Хулас хушрӯ борошон. Ана баъд инаи сумкаошона распродажа кардиянд. 150 сомона сумка 70 сомон шудагиай. Ина моделешон бисёр айҷада. Бо метавонен омада хитон ай пеш бинен беҳтарин распродажаҳо пешниҳод шудагиай. Мана диден 70 сомон модель бисёрай. Моделҳои хушрӯанд диден? Кадомеша ки мегирен 70 сомон тамошобинони азиз.
یک بار دیگر تکرار میکنیم اینجا بازار کاروان ای طرف تیلا بازار هفتم دروازه بین 7 و 8 میشوه منه بین 7 و 8 دروازه میشوه سیم قطار رقمشون هست در روی اکران دستافکه خواهین نویسین دستافکتون میکنن انا و دخترکای را بینید برای تنگه گیری چه خشرو 10 سومانی بودین منه هم نموت هسته همش با پد برنده نه من همش پد برنده دیور لوی ویتون چیزی که خواهین هسته 10 سومانی من اینجا دا با سومکای کلونتر ایوش چندین؟ این سندرو 200 سومون 250 سومون 200 سومونش کرده این ای مدلو 250 سومونای 200 سومونی کردگن انا ایوشم ایران 200 سومون انا اینورم 200 سومونی کردگن اورигінال کачествоی نقص این طرف باشه کدو میشه که میگیرن 150 سومون اینجا کشلکای مرسکای هم هست دخترها به نظر بگیرین اگر برای مرد هاتون خریداری کردم خواهین حتما نویسین دستافکتون میکنن اینوش چنده؟ اینم 150 من این مدل هم پسونه 150 سومون من وریانت های به هدم نقص ایشم یا نرخ امینه یا؟ 130 سومون انا این مدلش باشه 130 سومونی با همین نوار امروزای ما جمع بس می شود خیر دخترک و سلامت باشید